салом алейкум мардуми Тоҷикистон. Хабари хуш нест ба шумо гуфтаниам ки имрӯз мо Тоҷикистон занг задем программаҳое ки бо воситаи интернетӣ мо метавонистем Тоҷикистон алоқа кунем. Алоқаҳо қатъ гаштанд. Яке аз онҳо салом буд ки аз компанияи Билайн буд, вай қатъ шуд. ба шумо гуфтаниам ки шумо роҳафтода набошед. Ман номери телефони худам мемонам. Ҳама вақт ман Парвиз ёрдамчии шумо дар хизмати шумо метавонем ки обращаться кунем. Ман ба шумо пешниҳодҳои нав ба нав дорам. Агар хоҳед ки Тоҷикистон связи хуб занг занем, марҳамат, албатта бо мо дар тамос шавед. Мо метавонем ки як чиз нав ба шумо пешниҳод кунем. Ташаккури зиёд. Шумо фаромӯш накунед ки сайди интернетӣ серавно як рӯз не як рӯз маҳкам мешавад, ё ки як рӯз не як рӯз связ канда мешавад, ё ки связи интернетӣ баъзе вақтҳо ҳаст ки тамом мешавад. Ана программаҳои чигап, NGN, салом ва ғайраҳо ки шумо ё вайбер, ватсап ки шумо гап мезадем, ба қарибӣ ҳамаш маҳкам мешавад. ҳатто иморо маҳкам мекунанд. лекин шумо метавонед ки ба номерои ман муроҷиат кунем. ман метавонам ки шуморо дастгирӣ кунам ба компанияи худамон шахсан. симкартаҳои беҳтарин барои Тоҷикистон занг задан барои шумо пешниҳод мекунам. связ алоқаи беҳтарин. саломат бошем. касе ки моро дастгирӣ мекунад, ташаккури зиёд. ин хабар барои рӯз дигар барои мо ҳам қадар хуш наомад, лекин чӣ илоҷ. вақте ки салома маҳкам кардан, мо ҳам зиқ шудем ки бо ҳамроҳи падар модар бо воситаи салом бе ягон гуфти гапҳо монеа суҳбат мекардем. гуфти гапҳо расход кам буд. лекин ҳозир ки аз байн рафтан, шумо хавотир нашавед. бо номерои ман алоқа кунед. ман иншоалло ки ягон связи наст барои шумо пешниҳод мекунам. ташаккури зиёд барои дастгиритон, барои тамошои видео ва аз видеоро поделиться кунем ки то ки дигар бародарон бафаҳманд, бадонанд ки программаҳое ки бо воситаи онҳо алоқа мекардем ба Тоҷикистон ҳамаш аз байн оҳиста оҳиста рафта истодааст. лекин пешниҳоди ман беҳтарин связ аст, беҳтарин услуга аст ки шумо бо воситаи услуга, бо воситаи алоқаи мо шумо метавонед ба ҳазур ба хона гап занед бо нархи арзон. агар аз чигап, аз салом, аз NGN камтар қиматтарам боша, зато связаш бениҳоят тоза аст ва гарантӣ дорад. гуфти гапҳо. ташаккури зиёд барои дастгиритон. обязательно ин видеоро поделиться кунем ки дигаро фаҳманд ки NGN, салом ва дигарош аз байн рафта истодаанд. одамо раҳгум назананд ки мо фикр мекунанд ки мо ба чӣ дигар занг мезанем. як занги мо задан 30 рубл мехӯрад ёки 20 рубл мехӯрад, ҳатто 5 рубл мехӯрад. чӣ хел кунем ки арзон гап занем? ана ба номерои ман шумо алоқа кунед. ман шуморо гуфти гапҳо савити хуб мехоҳам ки шумо хона бо нархи арзон алоқа кунед. саломат. ташаккур барои диққататон. то боздид.